Домла Зиё, воқеа он шаба шарафатонро пас кард, медонам, аммо аммо чӣ? Кори шуда шуд, баргардонда наметавонем, мутаассифона. Домла Зиё, аз ман чӣ мехоҳед? Ман шуморо зора занам? Танҳо маро дӯст доштанатро шунидан мехоҳам. Шуморо илтиҷо мекунам, лутфан маро шарманда накунед. Хонум, гӯш кунед, ин хел накунед. Бо ман монанди одами беинсоф рафтор накунед. Шумо бисёр шахси бевиҷдон ҳастед. Ман бевиҷдонӣ карда истодам, а? Бале, охир тоқатам тоқ шуде, азоб кашида истодам. Дуруст, Зуҳро, бо оташи дар дохилам буда дод зада туро дӯст медорам гуфтан мехоҳам, аммо дод зада наметавонам, чунки барои дод задан нафас кашиданам лозим аст. Ман бошам ҳангоми ба чашмони ту назар кардан нафас кашида наметавонам. Ба чашмонам нигоҳ карда негуфта истодаед. Дарунам месӯзад. Азоб кашиданамро дида дида ин қадар ором истода метавонед? Қалбам месӯзад. Чӣ хеле ин қадар беҳис шуда метавонед, а? Ман магар азоб намекашам? Қалбам месӯзад. Ин кори кардаатон бисёр золимӣ аст. Бас аст. Дар асл шумо бас кунед. Боз ҳамон гапҳоро такрор мекунӣ. Накарда истодам. Бале, айнан ҳамон корро. Накарда истодам, гуфтам. Карда истодаӣ. Чӣ кор карда истодам, а? Чӣ кор? Майлаш, аз шумо халос мешавам, майлаш. Роҳат кардед, аз ман халос мешавед. Зуҳро, чаро гиря дорӣ? Ту домла Зиё, чаро набирамро мегирёнӣ? Шунидаҳоям рост аст? Дар ҳақиқат шумо ҷудо шудед? Кани ҷавоб диҳед, шунидаҳоям рост аст? Дар инҷо чӣ гап бошад? Фарзандоям, аз шумо пурсида истодам, шунидаҳоям рост аст? Ҷудо шудед? Ай, инҳо ҷудо шуданд, ба худо ҷудо шуданд. Шумо намешунавед? Зудтар ба ман ҷавоб диҳед, ҷудо шудед? Домод, ба ман ҷавоб диҳед, ҷудо шудед? Девона накунед, ҷавоб диҳед, дар ҳақиқатан ҷудо шудед. Падарҷон, худатонро ғамгин накунед. Инҳо инсонҳои ҷавонанд, яъне имрӯз ҷанг мекунанд, саҳар боз оштӣ мешаванд. Чӣ хеле ҷудо шавӣ? Э, ах, домла Зиё, ин усули нави ишқ аст, а? Нафаҳмидам нагӯ. Сафсата нагӯ, Фаррух. Охир ин кори шӯхӣ аст. Онҳо фотиҳа шуданд. Чӣ хел ҷудо шавӣ? Э, роҳат гузоред онҳоро, худашон оқибат оштӣ мешаванд. Ту бисёр медонӣ, а, Фаррух? Бобоҷон, танҳо шумо онҳоро оштӣ карда метавонед. Илтимос, ҷудо нашаванд. Бас, ҳаматон хаб кунед. Ҳоло навбати гапзанӣ аз онҳост. Бале, домулло Зиё, акнун туро гӯш дорам. Ё Худоё, ҳоло агар гӯям ки ҷудо шудем, аз ҳуш рафта мемонем. Оғо, агар росташро шунидан хоҳед. Бобоҷон, мо бо Зиё каме ҷанг кардем. Чаро ҷанг кардед? Оғо, ту девона ҳастӣ? Чаро тирезаро шикастӣ? Барои ба ту расидан тиреза як тараф истад, дарвозаи оҳаниро каҷала мекунам. Селинҷон. Селинҷон? Ту чӣ сафсата гуфта истодаӣ? Аз ин баъд ба ту ҳамин хел муносибат мекунам. Селинҷон, муносибати дар байнамон бударо ман аз як тараф мекунем, ту метавонӣ маро Лео гӯӣ. Левен, ту чӣ гуфта истодаӣ? Магар боз бемор нашуда бошӣ? Аз инҷо рафт? Э, Селинҷон, ҳоло шарм доштанатон басо табиист. Ишқе ки нисбати ман доред, дарҳол эътироф кунед. Намегӯям, бовар мекунед? Ман ҳамонро бисёр шарм карда истодам, аммо муҳаббате ки нисбати шумо дорам, ин шармро пинҳон мекунад. Левен, ҳозир аз ҳамин хона ҳама чиро гирифта ба сарроят партофта маҳват мекунам. Фаҳмидӣ? Ана ишқ охир инсонҳоро ба ҳамин хел ҳолатҳо гирифтор мекунад. Чӣ қадар ошиқона менамоӣ, Селинҷон. Левен, ту бемор ҳастӣ, а? Ту чӣ сафсата гуфта истодаӣ? Аз ман чӣ мехоҳӣ? Чӣ мехоҳам? Ишқи нисбати ман доштаатонро мехоҳам, ки ошкоро эътироф кунед. Камтар ҷасур буданатонро, чӣ донам, ҳиссиётатонро ба як шакли ошкоро гуфтанатонро мехоҳам. Барои ҳиссиётамро ошкор кардан имдод гуфта дод заданам лозим меояд. Азизи ман, туро дӯст медорам гуфта дод задан мехоҳам. Эй Селинҷон, дод задан лозим нест. Фақат мардак бори як бор бугӯ ки Левен, ман туро дӯст медорам. Левен ҷоншам барои шумо қурбон мекунад. То имдод гуфта дод назанам, ҳиссиётамро ошкор карда наметавонам. Имдод? Чӣ хел имдод? Ин чӣ қадар ноз мекунед? Эй хонум Селин, шумо маро ба инҷо даъват мекунед, Левен биё гап занед, биё гап занед. Баъд аз он бошад аз боло истода ба ман нозу карашма мекунед. Ин хел намешавад охир. Чӣ? Ман туро ба инҷо даъват кардам? Бале, шумо ба ман мактуб навиштед. Чӣ хел мактуб? Мактуби ошиқӣ. Чаро ҷанг кардед, мегӯям? Оғо, ман медонед, то оиладор шуданамон дар инҷо зиндагӣ накарданамро, дар маҳалла иҷора гирифтанамро гуфтам. Зӯроҳон зид баромад. Аз ҳамин сабаб ҷангҳои аввалин, яъне аз ҳамин сабаб? Бале, яъне чаро ба хонаи мо намегузариву инҷо меистӣ? Ман бошам гуфтам, то оиладор шуданамон дар иҷораи дар маҳалла мегирифтагиам меистам. Албатта ки муноқиша сар зад. Сабаб дар ҳамин аст? Яъне ҳамин қадар? Бале. Ман ба Зиё каме фишор овардам. Узр мепурсам. Майлаш, муҳим нест, аммо барои ба маҳалла кӯчиданам зид намебароем, майлаш? Кӯчиданаед шумо? Ана бин, боз зид баромадӣ. Ҳа, кӯчидан. Яъне? Бас аст акнун, дигар ҷанг накунед. Аз барои гапҳои беҳуда ҷанҷол мекунед, а? Самиҷон, моро дар ин шаби бедор карданд. Ҳеҷ чизро намефаҳмам. Инҷо чӣ дорад? Чаро дар инҷо мондан намехоҳад охир? Ҷудо шуданд охир аз ҳамин сабаб. Офарин, офарин фарзандонам, ба Худо дар ҳақиқат ба ҳар дуятон офарин. Аз фотиҳа кардаатон чанд рӯз гузашта? 2 рӯз. Бахшиш, бобоҷон, аслан масъалаи кӯчак аст, аммо ман чун ҷанҷол кардам, калон шуд. Домод, то туй ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. Дар инҷо бо мо мемонӣ. Оғо, бисёр ҳам хуб фикр кардеду. Яъне ман ҳеҷ набошад то оиладор шуданам аз маҳалла иҷора гирифта онҷо зиндагӣ кардан мехоҳам. Майлаш, хайр, модом ин қадар мехоҳӣ, худат медонӣ. Аз мо наранҷед. Бубахшед ки мо шуморо дар нисфи шаб нороҳат кардем. Астағфирулло, писарам, ҳеҷ гап нест. Муносибати шумо вайрон нашавад, дигараш аҳамият надорад. Шумо хавотир нашавед, бобоҷон, аллакай мо мушкилиҳоро ҳал кардем. Хуб. Оғо, акнун ба ман иҷоза диҳед, ман равам. Аз ин домулло тарсидан лозим, а? Бин чӣ хел зуд аз мушкилӣ берун шуд. Ин одам чӣ мақсад дорад? Чаро тарк мекунад? Як масъалаи хурда кака ин қадар калон кардед, аз паша филм месозаме. Э, биё равем. Хуб, рафтем. Хобҳои хуш. Як дақиқа истам. Хайр, майлаш. Биёед равем, падарҷон. Левен, гӯш кун, он мактуб дар ҳақиқат барои ту набуд. Бисёр хатои калон шудааст, фаҳмидӣ? Не, азизам, дар пеши чашмам барои диданам ин мактубро партофтед. Айнан мисли кинои романтикӣ. Левен, романгӯиро баҳс кун. Он мактуб барои ту набуд, намефаҳмӣ, а? Як дақиқа. Шумо ҳоло ҳам ба ман ноз карда истодед. Шумо аз ман шарм карда истодед. Шарм. Мисли кинои индийский Левен Хан. Маро гӯш кун. Ҳоло ба ту чунон нозро нишон медиҳам, ки ақлатро гум мекунӣ, мефаҳмӣ? Селен, турам бисёр ноз накун. Ба фурӯҷа биё, рӯпарӯ гап бизанед. Мактуба менависӣ, бо қафо мегардӣ. Ай, ҳоло ҳам мегӯяд, ки гап занем, гап занем. Ин одам аниқ девона аст. Ба худо, ки ту девона ҳастӣ. Як дақиқа. Ба ман нигар. Агар ҳоло наравӣ, ба акай Унал занг мезанам. Ба акай Унал? Бале, занг зада истодам. Тамом, тамом, ина мерам, ина мерам. Даҳшав. Девона. Даҳшав гуфт. Ноз ишва карда истодааст. Хай, духтар ноз дорад. Чуноне ки мегӯянд, ки духтар беноз намешава, ош бекарчкаву савзӣ. Охир духтар шарм мекунад. Унам мара дӯст медорад, лекин чӣ хел ошиқ буданаша баён карда наметавонад. А бача Левен андак бандак не, целую. Домула, аз шумо бисёр ман миннатдорам. Ҳамаашро аз нав оғоз кардан бисёр зебост. Агар дар масъалаи ба маҳалла кӯчиданатон исрор намекардед, боз ҳам хубтар мешуд. Хонум Зуҳро, шумо чиҳо гуфта истодаед? Рости ақламро гум мекунам. Як бори дигар аз пушти шумо ба дурӯғ гуфтан маҷбур шудам. Инро барои шумо не, барои бобоятон кардам. Фаҳмидед, а? Ба ман ин хел нигоҳ накунед. Аз ин пас барои шумо ягон кор намекунам. Бас аст. Мо охир оштӣ шуда будем. Гӯш кунед, хонум, рафта ҳамаашро ба бобоятон фаҳмонед. Ҳақиқатро аз шумо фаҳмад, ҳамааш хуб мешавад. Шабатон хуш. Рафта ҳамаашро ба бобоят фаҳмон будааст. Гӯё осон аст. Як хубӣ кардиву фурсат ки ёфтӣ, дар ба рӯя мекашӣ. Чӣ хел одами якравасан? Муллои замонавӣ. Модарҷон, ҳоло инҳо оштӣ шуданд, ҳа? Не, не, рафторашон ба ман маъқул нашуд. Аниқ инҳо ҷудо шуданд. Охир майлашу дар ин хел муносибатҳо баҳсҳои хурд намешавад. Ай, Мелис, ту чиҳо гуфта истода? Ин ҳеҷ баҳси хурд набуд. Охир чӣ хел? Ба наздики Домулозиё Фотиҳаро рад кунад, ҳеҷ ҳайрон намешавам. Домулозиёро ҳеҷ кас ин хел ба осонӣ партофта наметавонад, ҳатто Зуҳро ҳам. Фаррух, ту боз чӣ гуфта истодаӣ? Аз барои худо. Зуҳро ин муносибатро дигар ин хел давом дода наметавонад, тоқат карда наметавонад. Онҳо якдигарашонро дӯст медоранд. Фаррух, аз барои худо чӣ гуфтанатро медонӣ, а? Ба хайрат, шумо дар ин соат чӣ кор мекунед? Домулозиё аз ин ҷо меравад. Набошад онҳо ҷудо шуданд? Даро. Бобоҷон, медонам шуморо бисёр ғамгин кардам. Узр мепурсам. Маро ғамгин накардиву коре кардае, ки Домулозиёро ранҷондаӣ. Маълум ки чизе шудааст. Аз сабабе ки Домулозиё ба ман гуфтан нахост, барои ба маҳалла кӯчидан баҳона ҷуст. Аммо ман ин баҳонаро қабул надорам. Бобо. Зуҳро, ман ба ту танҳо инро мегӯям. Чизе дар байнатон шуда бошад, кашола надода ҳарчи зудтар ҳал кунед. Майлаш, бобоҷон. Агар ягон коре карда бошӣ, ки дили Домулозиё ранҷида бошад, рафта зуд дилашро ёб. Майлаш бобоҷон. Хуб, метавонӣ ки равӣ. иншоаллоҳ ин дафъа бо он ду девона рӯбарӯ намешавам. Ба ҳар ҳол ин дафъа ба масҷид мерасам, монеъ намешавам. Ё худоё, олҳо! Биё монеъ шавад, гӯё ки ман барои бозии оиладории сохтаро давом додан маҷбур ҳастам. Бародар, ба фикрам янгаи Зуҳро туро дӯст медорад, аммо гуфта наметавонад. Бисёр гап назан, роҳ гарде. Шукри худо ин дафъа паси сар кардам. Ин маҳалла бисёр девона доштааст. Ин дафъа аниқ хабар шудам. Қосим, ту ба ину он касо мегуфтаӣ ки қарзҳоямро аллакай пардохт кардам, а? Яка, астағфируллоҳ, магар ин хел мегӯям? Хайр набошад, чӣ гуфтӣ? Албатта қарзамро медиҳам. Албатта пардохт мекунӣ, албатта. Кани катпоятро биёр, зуд катпоятро биёр гуфтам. Як огоҳӣ аст, агар як бор дигар гӯӣ ки пардохт намекунам, катпои дигарамро ҳам мехӯрам. Рав, рав, аҳмақ, рав! Ё худоя, тавба! Ой, ту кистӣ? Ман дар ин маҳалла одами солимро намебинам. Аз пеши ман нобуд шав, нобуд! Исо, инҷо биё, инҷо биё! Дор, дор, дор! Маро сар диҳед охир. Ту кистӣ? Бародар, ту кистӣ? Кор дорам. Маро сар диҳед, сар диҳед бародар, маро сар охир. Ту меҳмони мо мешавӣ. Роҳ кар, роҳ кар гуфтам. Ин корро дида будӣ, надидӣ, надидӣ. Эй Шавкат, дар борони ҳам рӯз намедиҳӣ, ба худат як чатр гир охир. Бародар, чӣ буд чатр? Азими булут нест магар? Бале, ӯ ҳаст. Одамон канони девона. Ҳамин кабин чӣ кор карда истодааст? Худоё тавба, чӣ қадар одами бадбахт будааст. Чаро ӯро дастгир карда бошанд? Аз куҷо донам? Инҳоро бин, ба зӯрӣ ба мошин савор доранд. Не, не, бин, савор карда натавониста истодаанд. Ӯ савор намешавад. Бин, рафта истодааст. Бародар, дахолат намекунем. Бигзор ки ӯро баранд. Ӯро ҳамин хел мегузорем? Э бародар, бин, ҳолаш хуб аст. Мо баран гумш кунам. Охир ки намешавад, рафта кӯмак расонам. Кӯмак кардани бошӣ, рав. Ман э раве биям. Мерам. Рафта хона ёбум хубтар аст. Зуҳро, бо домулло Зиё оштӣ шудед, а? Мо қаҳре набудем охир, Мелисҷон. Зуҳроҷон, ба шумо чашм расид. Бале, чашм расид. Ҳамин тавр, янга. Акнун баҳсҳои дирӯза мӯраҳои чашмӣ хурд мешаванд. Ҳа? Аммо домулло Зиё ба Зуҳро бисёр фишор меорад. Сами, инро аз куҷо баровардӣ, а? Сарсата нагӯй. Охир дишаб ба нуқтае омадед ки магар нишонаи фишор нест, яъне ба фикри ман. Фишор мишор нест, Сами. Фаҳмидӣ? Нест. Инҳо масъаларо байни худ ҳал карданд ва мавзӯъ пӯшида шуд. Э, кош ки бо мавзӯъ пӯшида шуд гуфтам, мавзӯъ пӯшида шавад. Нашунидӣ? Мавзӯъ пӯшида шуд. Бисёр гап назан, хӯрокатро хӯр. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, домулло, хуш омадед. Хуш бошед, оғои Канон. Аҳолатон хуб аст? Раҳмат. Марҳамат кунед, домулло. Ягон мушкилӣ буд, домулло? Одамони шумо аз ин булут гуфтани домуллои моро бардоштанд, ба фикрам. Домулло? Ва чӣ хел домулло будааст? Монанди ман имоми масҷид аст. Домулло, медонед, мо нисбати домулло ҳурмати бениҳоят зиёд дорем. Ин хел корро намекунем. Ин чӣ хел мешавад? О, ин чӣ хел домулло будааст? Домуллои қадпаст, мӯйҳои сафеди ҷингиладор, ришҳояш сафед, боз дар сараш як тоқии сафед дорад. Офарин намуд, аҳсан ба ту намуд, бар падарат лаънат. О, нахост шумо домуллои масҷидро аз байн бардоред, ҳа? Шумо магар худатонро кӣ ҳисоб мекунед, а? Ака, домулло буданашро ман аз куҷо медонам? Охир ӯ ҳамаи корҳои моро дид, Ман ҳам ӯро дастгир карда овардам. Даматро гир! Худо шуморо занад, он наҳаки шуморо обарад. Оғои Канон, майлаш, ин қадар ба одаматон фишор наоред. Домла, ман бисёр узр мепурсам. Шумо ҳеҷ хавотир набошед. Домла, ман худам ба дасти худам оварда мерасонам. Марҳамат кунед, домла. Я бисмиллоҳ, боз ҳамин ту? Домла, барои наҷот додани шумо омадам. Чӣ хел наҷот? Чӣ хел наҷот? Ҳар чизе ки ба сарам омода бошад, ҳамаш аз рӯи ту шудааст. Домла, шумо чӣ гуфта истодаед? Домла Зиё бисёр шахси муҳтарам, домлои қадрдонамон аст. Ӯ шахсан худашон барои наҷот додани шумо ба инҷо заҳмат кашида омаданд. Шумо чӣ гуфта истодаед? Чӣ хел қадрдон? Чӣ хел қадрдон? Ӯ домлои сохта, сохта. Домлои ҳақиқӣ манам. Домло, шумо чиҳо мегӯед? Биёед равем аз инҷо. Домло, ин одам чӣ мегӯяд? Сараш задагӣ, муомилаи хуб карданд. Инро бина, боз либосҳои домловиро пӯшида сохтакор. Худатонро доред, вай баъзан ҳам хел гап мезанад. Майлашу, аммо гуфта будед ки домло аст? Каме беақл аст. Яъне сараш задагӣ. Чӣ хел сараш задагӣ? Ман домлои ҳақиқиам, домлои ҳақиқӣ. Ӯ бошад домлои сохта аст. Акаи Канон, ман як фикр дорам. Ҳар ду инҳо яктогӣ дуо хонанд, баъд мефаҳмем ки кадомаш домлои ҳақиқӣ, кадомаш сохта аст. Майлаш, ман розӣ. Дуо мехонем, сура мехонем. Маълум мегардад ки домлои ҳақиқӣ ки аст ва сохта кӣ. Шаб фикр кардам, дар асл домулло зиёд чизе гӯяд ҳақ аст. Ҳа, албатта, ҳодисаи зоғи сиёҳро номусаш бардошт накард. Модар, сафсата нагӯед. Агар Зуҳро аз домулло зиёд ҷудо шавад, чӣ мешавад? Ин фурсати Зуҳроро дар назди бобоят паст кардан аст. Паст кардан, Мелисҷон. Дар ин бора акнун дигар ягон зарра гап шунидан намехоҳам. Апаҷон, хуб ҳастед? Хубам, хубам. Дина шаб бисёр хоб кардам, яъне барвақт хоб кардам. Шояд аз ҳамин сабаб сарам дард дорад. Ҳалеҷон, аз бисёр чиз дер мондед. Дишаб дар хона бисёр хавфу ҷанг шуд. Чӣ? Зуҳро ва домулло зиёд ҷанг карданд. Оҳ, янга, шумо мисли хабарнигорҳои фалокат ҳастед. Зуҳро, чаро ҷанг кардед? Домулло зиёд дар маҳалла иҷора мегирифтааст. Ин рост аст? Рост аст, апаҷон. Ҳамин хел қарор додем. Қарор додад. Дишаб доду фиғони инҳоро медидӣ. Зуҳро, ин домулло зиёдро азоб медиҳад, яъне ба ту ноҳурматӣ мекунад. Гӯш кун, инҳоро аз мо пинҳон накун. Ман як хоҳар дорам, намегузорам ки касе туро азоб диҳад. Не, апаҷон, ин хел нест. Танҳо аз инҷо кӯчиданашро нахостам. Ҳамаш ҳамин. Ҳар чаро набошад, ногаҳон ин одам кӯчидан хост. Азизам, лекин як масъалаи хурдро ин қадар воҳима кардед. Чӣ будааст? Домулло зиёд як шахси калон, бо ақл, бо фаҳм, чӣ карданашро худаш қарор медиҳад. Фаррух, ба хайр аст? Чӣ шуд? Яъне нухост тарафдори домулло зиёд шудӣ? Чӣ гап аст, а? Домулло зиёд одами хуб аст, одами хуб. Гӯш кун, ту инро ҳамчун як масъалаи оддӣ фаҳмонда истодаӣ, аммо чаро ин одам ногаҳон аз ин ҷо кӯчидан мехоҳад? Аҷабо, нияти ҷудо шуданро дораду оҳиста оҳиста ба ин ишора карда истодааст, а? Ҳеҷ алоқае надорад. Охир, баъд аз фотиҳа ногаҳон ин хел қарор додан ҳам каме аҷиб менамояд. Азизам, шояд аз сабаби аз ҷамомат шарм доштанаш кӯчидааст. Шуда наметавонад ин хел. Чизе ки набошад, бисёр сару кор гирифта наистед. Инҳо ҷавонанд, дар байнашон ин хел чизҳо шуданаш мумкин. Ин ҳеҷ аҳамият надорад. Ҷанобон, лутфан хел накунед. Мусобиқаи дуохония чӣ магар зебонда аст? Дар ин кор хатогӣ нест. Маълум мегардад, ки домлои сохта ки аст ва ҳақиқӣ ки. Оғои Канмон, гӯш кунед. Ман инҷо ба шумо хитоб мекунам. Чаро? Чунки ман меҳмони шумоям. Ман инҷо барои чӣ омадам? Барои чӣ омадӣ, домло? Барои наҷот додани домло аз дасти одамони шумо омадам. Рост. Лекин охир ҳоло монанди кӯдакон мусобиқаи дуохонӣ медиҳед. Ин ҳеҷ зебанда нест. Ин хел накунед. Ака, зебанда набуданаш чия? Ман ягон чизи бемантиқ нагуфтам охир. Дуо хонанд, мефаҳмем кадомаш кадомаш нест. Охир бас аст, оғои Канъон. Лутфан ба ин сафсата хотима диҳед, мегӯям. Эй, хомӯш шавед! Эй тайлоқ, аблаҳи нобакор! Ту кистӣ, ки домулои бузург домуло Зиёро имтиҳон мегирӣ, ҳа? Ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Зуҳро ба меҳмонхона баред. Эй намаки калагам, бо ту баъд ҳисобу китоб мекунам. Хомӯша, гир, даматро гир, талош накард, рафте. Бисёр одами бадбахт будааст. Зуҳро. Азизам, тура ман ҳозир меоям. Майлаш, азизам, то боздид. То боздид. Апа, чӣ шуд? Дар асл ба шумо чӣ шуд? Ту фаҳмон? Апаҷон, фаҳмондам, ягон чиз нашудааст. Зуҳро, маро гӯш кун. Магар ин домулло Зиё бо ту бад рафтор мекунад? Не, танҳо як масъалаи хурд буд. Ба ман фаҳмонда метавонӣ. Ман апаи ту ҳастам. Ғурур карданат лозим нест охир. Ай, гиря кунам, бад бовар мекунед? Маро гӯш кун. Масъалаи хурд мегӯӣ, аммо ин одам чаро баромада рафт? Рафтан хост барои ҳамин. Э, не, е. Аҷабо, домулло ягон таи дигар дорад? Ай, апа, ҳаминаш намерасед. Сафсата нагӯед охир. Чаро набошад? Мард нест магар? Ҳамаашон як хел ҳастанд. Апаҷон, аз сабабе ки ту бо язнаи ӯ налам қаҳрӣ, ҳамин хел фикр карда истодаи, азизам. Ё худои тоба, гӯё ки медониста бошад. Охир ту ҳам боз бовар накунӣ. Мард ҳастанд, ҳамаашон яганд. Апаҷон, хавотир нашав, зиё ин хел нест. Ман рафтам. Намекардам, содда. Тирезаҳо бисёр тунуканд, аммо рӯзона бисёр гармӣ мегиранд. Боз агар як тоза кунед, зуд омада метавонед. Мошинаи ҷомашувии яхдон нав нестанду, аммо корҳоятонро тамом мекунанд. Ягон проблема нест, ака, хона 100%. Биё як маслиҳат кунем. Хонада гап нест, ака. Аммо агар иҷора гиред, ба безанҳо намедиҳам, аз аввал гуфта монам. Ё худоё тавба, бародаре, чӣ хел гапай? Мардаки безан ба шуморо одам неста? Хонаро гирем, зан пайдо мешавад. Ҳозираша келас меиста, э домулло меиста. Кӣ мешинад? Эшони домулло, домуллои масҷид мешинад. Баъд оилааш мебиёяд. Ҳозир аз шаҳр берун аст. Ҳама кас ана домулло. Домулло аст? Ина домулло. Ва алайкум ассалом. Номи ин кас Зиёдулло, касабааш домулло. Ин кас бандаи худо, номи занашон боша апаи Зуҳро. Устод, чӣ гап аст, ҳиҷрӣ? Маро аз куҷо ёфтӣ? Устод, як савол дорам. Писарам, каме нафас гир, боз афтида намурӣ. Устод, саволам ин ки ҳиҷрӣ, охир намегурезем, баъд мепурсӣ. Шумо дар ҳақиқат домуллои масҷид будаед. Ҳоло пурра бовар кардам. Чун ин бародар гуфт танҳо барои хонаро иҷора гирифтан фикр кардам. Ҳамин хел. Акаҷон, маро бовар накардӣ, сахт хафа шидам. Умурам шогирдои ҳамаи ишоне. Ба худо хафа нашавед. Ҳозир ба ҳеҷ кас бовар карда намешавад. Рост мегӯед, вазъият бад аст. Пултонро битум, акаҷон. Ин акаҷон, 985 сума биқаб, ҳисоб кун. Маҳ 990 шуд, 10 суми дигаша охири моҳ, ака. Майлаш. Устод, дар ҷаннат пул ҳаст ё ки не? Дар ҷаннат пулро чӣ кор мекунӣ? Устод, барои бечорагоне ки дар ин дунё камбағал будан, пул надоштанд, худо дар он дунё барои ҳавасҳояшонро шиканам пул медиҳад ба онҳо. Ё худоё тавба, ту магар ягон касро дидӣ, ки ба охират бо пулаш равад? Устод, аз ин ҷо бурданро намегӯям, дар охират пул ҳаст ё ки не? Барои инсон ба ғайр аз чизе аз ин ҷо бурдааш дигар чизе нест. Гандум корӣ, гандум мегирӣ, ҷав корӣ, ҷав мегирӣ. Ту барои инро пурсидан аз қафои ман омадӣ, а? Не устод, ҳозир ана ин амак пул ҳисоб кард, яке ҳамин савол ба сарам омад бароям. Худоро шукр ки ба ақлат омадаро неву дидагиятро пурсиданро сар кард. Ташаккур, худо аз шумо розӣ бошад устод. Ман дар вақти мусоид мебиёям, пардохтро мекунед. Албатта мекунем, саломат бошед. То боздид. Майли ака. Майлаш. Бародар, ман рафтам масҷид, чизу чорамонро гирем биёрам, баъд во мехӯрем. Майлаш? Майлаш, майлаш, ту рав. Устод, акнун хона иҷора гирифтед, саволи асосиямро пурсам? Ҳеҷ ба хайр бошад, муборак шавад устод намегӯӣ, а? Доим савол, савол. Устод, ба хайр бошад, муборак шавад, чашм нарасад иншоалло. Устод, акнун саволамро пурсам аз шумо? Пурс, ҳиҷрӣ, пурс. Пурс ки ҳамин дард тамом шавад. Устод, ана одамоне ки ба биҳишт мераванд. Монда набошед, акаи Зулфиқор. Саломат бошед. Бобоям мегӯяд ки бо домулло Зиё гап зада дили ӯро биёб. Хайр набошад, роҳ ба сӯи маҳалла. Маҷбурам. Ба ту домулло Зиё барори кор. Иншолло муносибататон хуб мешавад. Иншолло, Селин, дуо бикун. Майлаш. Рафтем. Ҳо ҳиҷрӣ, чаро аз қафоям меоӣ? Саволатро пурсидӣ, ҷавоб додам, рав аз пушти корат шав. Устод, чунки як саволи дигар дорам. Уф, ин саволҳои ту тамомшавӣ надоранд. Ба яктааш ҷавоб медиҳанд, ту дигарашро мепурсӣ. Пурс. Раҳмат устод. Устод, призраки хаёлӣ мавҷуд аст? Ҳиҷрӣ, нест. Охир аз номаш маълум. Хаёлот. Агар хаёл накунӣ, нест охир. Нест, нест, натарс. Фаҳмо устод, зомби чӣ мавҷуд аст? Онҳо ҳам нестанд. Вампир чӣ? Ҳиҷрӣ, ту филмҳои даҳшатангез тамошо кардӣ? Устод, ин шаб дар кохи Наврӯз тамошо кардам, даҳшат буд. Як вампирро дидам, дандонҳояш тез. Ҳиҷрӣ, он филмҳоро тамошо накун. Филмҳои даҳшатангез тамошо мекунӣ, баъд ба назди ман меоӣ. Ту рафта филмҳои тарбиявӣ тамошо кун. Майлаш устод. Устод, некин вампир мавҷуд нест нагуфтед ку? Худоё сабр деҳ. Нест ҳиҷрӣ, нест, натарс. Ё Аллоҳ! Боз ту аз куҷо пайдо шудӣ? Шуморо дидам, омадам. Чӣ шуд? Ту чӣ барои ин мепарӣ? Худаш охир тарсида истодааст. Устод, ин Саидҷон аст. Саидҷон вампир нест. Худовандо, ба ман сабр ато кун. Саидҷон, кани роҳгар? Лекин сардорам, рухсораҳои хонум Селен суб сурх шуданд. Мактубро ман нанавиштам, мегӯяд ноз карда. Писарам, охир духтар гуфтааст ки мактубро ба ту нанавиштам, боз чӣ гӯяд? Э, биёмон сардорам, агар ту ҳам дар ҷои Селен мебудӣ, аизота намегуфтӣ. Левен, беҳуда гап назан. Аз қафои духтар давида худатро шарманда накун. Сардорам, дар ишқ шармандагӣ нест. Чӣ хеле ишқ? Чӣ хеле ишқ? Охир духтар гуфтааст ки мактубро ба ту нанавиштам. Маълум аст ки дар ҳаёташ дигар кас аст. Дигар кас аст? Аниқ ягон касе дигар ҳаст. Не, номумкин аст. Сардорам, шумо дурӯғ мегӯед. Писарам, девона нашав. Ман ба ту чаро дурӯғ гӯям? Дар ҳаёти он духтар ягон касе дигар ҳаст, нест, фарқ надорад. Муҳимаш он аст ки ту дар ҳаёти он духтар нести, писарам. Шумо дурӯғ мегӯед, сардорам. Селен ба ман мактуб навиштад. Маро дӯст медорад. Дар ҳаёти ӯ танҳо ман ҳастам. Номард, ту ҳунарӣ, бахилӣ. Ту чӣ кор мекунӣ? Девонагӣ накун. Чӣ кор кардӣ, а? Ҳиҷрӣ, ба худо охирин савол аст. Дигар савол намепурсӣ, майлаш? Майлаш, охирон савол. Устод, мо чаро фариштаҳоро намебинем? Яъне саволат ҳамин буд? Бале, устод. Чӣ шуд, маъқул нашуд? Эй, ту хомӯш шав, худоё тавба. Ҳиҷрӣ, дигар дар назди ин кӯдак аз ман савол напурс. Фаҳмидӣ? Ман манъ кардам. Майлаш, устод. Ин домулло ҷавобашро намедонад. Ака ҳиҷрӣ, нигоҳ кун, рагум задааст. Ака, биё рафта аз дигар домулло мепурсем. Уф, худоё. Салом. Ё худоё тавба, ин чӣ гап аст? Саҳари ид аст, ҳама берун баромадааст. Домулло, шумо ин қадар олӣ ҳимматед. Ба шумо ҳам рӯз бахайр. Рӯз бахайр, хонум, рӯзатон бахайр бошад. Сабаби ин зиёрататон дар чист? Барои суҳбат кардан омадам. Аввал ба саволи ака ҳиҷрӣ ҷавоб диҳад, баъд суҳбат мекунед. Чӣ будааст он савол? Уф, фариштаҳоро чаро намедидаем? Гарчи ман як тоашро дида истодаам, аммо Омад туро мехӯрам, охи ин қадар ту ширинзабонакӣ. Баъзеҳо гарчанде ки чашмашон кур, аммо бале, ҳаминаш ногуфта монда буд. Бале, домулло, кани бигӯед, чаро фариштаҳоро дида наметавонем? Ҳоло дар ин бора Олимон фикрҳои гуногун доранд. Баъзеашон мегӯянд, ки фариштаҳоро дида наметавонем. Чаро дида наметавонем? Чунки технология ҳоло он қадар пеш нарафтааст. Фаромӯш накунед, ки атом дар аввал дида намешуд, баъд ба порчаҳо тақсим карданд. Дигаронаш чӣ мегӯянд? Дигарон гуфта, ана олимони дигар бошанд, мегӯянд, ки чӣ коре накунед, фариштаро дида наметавонед. Чаро? Чунки ин ба технология ягон иртибот надорад. Шумо фариштаҳоро танҳо ҳангоми вафот карданатон, вақте ба он дунё реҳлат карданатон дида метавонед. Ҳамин хел аст. Ҳиҷрӣ, фаҳмидӣ? Худо розӣ бошад, устод, моро аз бори вазнин раҳо додед. Ҷоятро ёфти, Ҳиҷрӣ, боз дар назди Зуҳро. Эй, як дақиқа, ман як чизро нафаҳмидам. Охир барои фаҳмидани ту нафаҳмондам, ман барои Ҳиҷрӣ фаҳмондам. Ҳиҷрӣ, ту ба вай фаҳмон. Майлаш, устод. Саидҷон, гӯш кун, фариштаҳо. Як дақиқа, ака Ҳиҷрӣ, ту баъд ба ман мефаҳмонӣ. Аввал домулло ба мо ширинӣ икром кунад, хуб мешавад. Инро аз устод пурс. Худои, ин бача асл сер нашуд. Хуш омадед, домулло. Хуш бошед, хонум Севал. Яъне ин кӯдакро назди шириниҳо баред, дар ягон ҷо онро ҷобаҷо кунед, хурсандона бо онҳо зиндагӣ кунад. Кани рав, Саид. Ту маро пеш кардаи, судаӣ? Чаро туро пеш кунам? Мо як масъалаи шахсӣ дорем. Бале, мо бо фотиҳа шудем як суҳбати махсус дорем. Ҳоло ҳам фотиҳа шудаам мегӯяд. Ба шумо чӣ биёрам, домулло? Як чой. Биё, рафтем, Саидҷон. Аз кадом ширинӣ ба ту диҳам? Аз ҳар дуяш. Майлаш, рафтем. Марҳамат, хонум, шуморо гӯш мекунам. Инро бин, инро чӣ хел хунук рафтор мекунад. Якрам домулло, дар кӯча гап зада натавонистем. Барои дар назди бобоям маро шарманда накарданатон барои шумо ташаккур мегӯям. Хоҳиш мекунам, ман шуморо дар назди бобоятон дар вазъияти душвор гузошта нахостам, аммо акнун бо забони худ нашудани ин корро ба ӯ мефаҳмонед. Не, акнун ман хуб бовар кардам. Чаро? Шумо аз маро азият додан лаззат мебаред. Шумо дар ҳақиқат дар ин бора ҷиддӣ ҳастед? Хонум Зуҳро, ман хонаи ҷӯра гирифтам, ангуштаринро партофтам, оиладор намешавам, мегӯям. Масалан, пушаймон ҳастам гуфтан метавонед? Хатокор ҳастам, бисёр воҳима кардам, бисёр узр мепурсам гуфта наметавонед? Барои узр пурсидан ҳазор роҳи дигар аст. Аҷабо, ман бояд узр бипурсам. Кани бир, Саидҷон. Домулло, лутфан дод назанед. Шахсоне ки аз берун моро тамошо карда истоданд, фикр мекунанд, ки мо ҷудо шудем. Охир мо аллакай ҷудо нашудем. Не, ҷудо нашудем. Танҳо як масъалае аст, ки мо байни худ ҳал карда истодаем. Фақат шумо кӯмак накарда истодаед. Хатокор боз манам. Албатта, ҷонам, ман охир аз аввал хатокорам. Яъне аз барои ин хел бозиҳоро қабул карданам ман хатокорам. Боварам намеояд, ин қадар шумо худписанд ҳастед. Марҳамат, домулло, аз дами шумо мисли ҳар вақта бар ин сиб сиёҳ. Саломат бошед, хонум Себал, ташаккури зиёд. Ташаккур. Гап дар чӣ бора буд? Дар он бора буд, ки шумо хатогиятонро фаҳмида аз ман узр мепурсед. Не, намешавад, а? Ман дардамро фаҳмонда натавонистам, яъне инҷо қабул намекунам. Майлаш, ман дигар шуморо маҷбур намекунам. Бисёр хуб мешавад. Эй Зуҳро, агар маро дӯст медоштӣ, ба ягон таи ин эҳтиёҷ набуд, аммо Шукри Худо, дар охир ба фикрам ҷудо шудам. Севал, ту домулло Зиёро тамошо дорӣ? Не, апа, ман ҳамин хел. Зуд ба ман кӯмак бикун. Эй Худоҷон, маро номад бимонам, Худоҷон. Агар медидед, мактуб айнан барои ман навишта шуда ки буд. Э, мактубатон худатонро ва ишқатонро бало занаде. Ин ҳолро бин, ошхонаро чӣ кор кардӣ? Не, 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 Селен маро дӯст медорад, сардорам. Занҳо мехоҳанд, ки идоракунӣ дар дасташон бошанд. Селен дар мактубаш нисбати ман ҳиссиёташро эътироф кард. Хай, духтар бо ноза ноз дорад. Дидӣ, ки яке бо ноз кард. Ман чӣ мегӯям, ин чӣ мегӯяд? Девонаи тайёре. Яъне медонӣ, сардорам, қалби Селен танҳо бо ман буданро мехоҳад. О, чӣ хеле ки пеш гуфта будам, рафиқ сардорам, духтар беноз намешавад, ош бе карчкаву рӯғани пахта. Сардорам, Селен маро мехоҳад, аммо изо мекашад. Ишқу ошиқӣ аз ҳамин чизо сар мешавад. Ҳой, ҳоло ҳамин ҳиссиёти аслиятро гирифта. Писарам, камтар ба номус шав. Духтар туро намехоҳад. Чаро ин қадар аз пушташ медавӣ? Ин қадар паст нашавӣ. Хай, чӣ кор кунем, сардорам? Дарди худам ҳам кам нест. Сари ман ҳам вайрон аст. Ман ҳам метавонам ҳамаро чаппа гардон кунам. Ҳамаи ошхона аз они ман аст, табақ ҳам. Сардорам, ман аз саломатии шумо шубҳа дорам. Як ба назди духтур равед, назди домло равед, дуо хонанд. Ин чӣ гап аст? Агар мушкили янга эле бошад, рафта гап занед ба як одами сину солаш кало. Ин табақу қошуқ пардохтан зебанда аст магар? Чӣ хел гап занам, чӣ хел гап занам? Ҳоло бошад, ба Сарвиноз часпидааст. Дар ин бора мегум, нагум, нагум, не ки мегум, бугум, мегум, буфор, нафорат, мегум. Ҳамин хоним Сарвиноз ба фикри шумо аз дигар шӯъба ба шӯъбаи худамон ба хотири шумо накӯчед. Даматро гир. А, бача, чӣ кор кардистай? Шояд ҳамун Сарвиноз чӣ хеле ки Селен маро дӯст медорад, шуморам дӯст медорад. Ана барои ҳамин Сарвиноз аю шӯъба ба шӯъбаи мо омад. Ин мавзӯъро мепӯшам, писарам, бас аст. Сардорам, зан агар дӯст дорад, ҷоншо фидо мекунад. Беҳуда намегӯянд, ки ошиқ девона аст. О, мисли маҷнун гап заде. Дидем, корҳои кардаатро дидем. Бин, бин, писарам, инҷоро топ тоза мекунӣ. Ҳамаи инро ту кардӣ, ту кардӣ. Фаҳмидӣ? Тоза мекунӣ. Ака, гӯё ки худат ҳамиҷара тоза мекунӣ. Албатта ки ту тоза мекунӣ. Дар кор шава, тоза мекунӣ. Бихел, тез тоза кун. Чун осмони равшанӣ, лабханди гул дар гулшанӣ, аз ман ҷудо бо манӣ, ман дӯст медорам туро. Чӣ кор мекунӣ? Неъмат ба замин партофта намешавад, аммо ту ҳам барои ман як неъмат ҳастӣ, Селин. Яъне нохост пойҳоят лағжида ба замин афтӣ, туро аз замин бардошта, се бор ба сарам молида, ба як ҷои баланд мегузорам. Ба фикрам, сафсата гуфтам. Не, не, бисёр зебо гап зада истодаем. Писанд омад. Гарчи ту ба ман доим маъқулӣ. Яъне? Охир туро дӯст медорам, Селин. Ба ту эҳтиёҷ дорам. Чӣ хеле ки қалам ба ранг, гул ба об эҳтиёҷ дорад, ман ба ту эҳтиёҷ дорам. Ман аз ростӣ мегӯям. Ҳа, дили дӯст надоранда ё ба девона, ё ба мурда тааллуқ дорад. Худоро шукр, ки девона нашудам, ҳоло ҳам намурдам. Ё ҳа бигӯ, ё не бигӯ, ки девона мешавам ва ё худамро мекушам, Селин. Кам об. Ту чӣ хел одам будаӣ? Ҳоло аз ҳаяҷон дасту поям меларзад. Мебинӣ, табиат ҳатто барои мо чӣ қадар романтик аст. Барф меборад, бо ман пир мешавӣ. Яъне дарал не, охир дароз дароз лаззати ҳаётро чашида, ҳамдаст шуда, чашм ба чашм, по ба по, хуша пир мешавем. Ё ки агар хоҳӣ, ман пир мешавам, ту ҷавон мемонӣ, доим якҷоя мешавем. Бале, бо ту пир мешавам. Яъне розӣ ҳастӣ? Бо ман оиладор мешавӣ? Розӣ ҳастам. Офарин калон, муваффақ шудам. Ҳа гуфт, ҳа гуфт, давидам, монда нашудам, ҳазм кардам, ман ғолиб шудам. Берем, оиладор мешавем, оиладор мешавем, оиладор мешавем. Оиладор мешавем. Ака, бархез. Ака, бархез. Ака калон. Як бори дигар бигӯ. Селин, як бори дигар. Ака калон. Як бори дигар. Ака калон, хез. О, хез, охир. Ака калон. Вақто ман барои бедор кардан омадам, вақто. Ту маро аз ин хел хоб чаро бедор кардӣ, а? Қариб боям гаҳат оғӯш карда тоб хӯрда истода будам, а? Ин хулсагии маро бисёр дидӣ, а? Тайлоқ, аз ман чӣ мехоҳӣ, а? Хушбахти маро намехоҳӣ? Кани бигӯ, ман туро чӣ хел кушам? Чӣ хел кушам, ада? Ҳа? Туро пора пора мекунам, туро пора пора мекунам. Магар ман мисли ту бадбахт шавам? Гап зан, гап зан, гап зан мегӯям. Узр, узр. Мефаҳмидам, бедор намекардам, акаҷон. Узр. Илмат аз сарат монад, девонаи тайлоқ. Имшаб аст мешам. Ту ногаҳон чӣ хел бо ман рӯбарӯ шудӣ? Навака худам ишқи кӯҳнаамро фаромӯш карда будам, аз сарам дур карда будам. Ногаҳон ба муқобилам баромадӣ, монанди коғазе аз принтер нав баромада баромадӣ. Эй намак, лабай ака. Ягон чора нест магар? Дар асл чорае ҳаст, ака. Намедонам, мешавад, намешавад, аниқ карданамон дар кор. Чӣ будааст он? Ҳамин домулозиё аст ку, домулозиё. Хар, чӣ шудааст бо домулозиё? Ака, домулозиё духтури ишқ ҳам будааст. Чӣ? Бешӯхӣ, ака. Дурӯғ. Дурӯғ намегӯям, ака, духтури ишқ ҳам будааст охир. Ҳамин домулозиё духтури ишқ? Бале, ака, ба чашмонам дидам, ба гӯшҳоям шунидам. Мегӯям ки як аз рӯ барояш гирифта мегӯяд ки агар рақси салса кунӣ ин хел мешавад, рақси бачата кунӣ ин хел мешавад, ё мураббои органики хӯрӣ занад ин хел мешавад. Эй бача, медонӣ гӯшҳои ту бисёр чангу хок гирифтааст. Як гӯшҳоятро хуб кашидан лозим, ки тоза шавад. Домлозиё духтури ишқ будааст? Бале, ака. Рақси салса, рақси бачата, мураббои органикӣ. Мураббои органикӣ, ака. Ин хел номумкин аст. Ака, чаро ба гуфтаҳои ман бовар намекунӣ охир? Эй, хомӯш шав, даматро гир. Домлозиё духтури ишқ будааст. Тавба кардам, худоё. Ҷавоб деҳ, ҳале. Ҷавоб деҳ, занак ҷон, ба телефон ҷавоб деҳ. На, даро тахтах кардам, ба фикрам нашунидӣ. Парешон шудам. Барои гирифтани маълумотҳо оид ба парвандаи калтаки лос омадам. Аз ту ҳам бояд маълумотҳоро гирам. Ман магар аз ту ҳисоби инро намепурсам? Дар назди ҳама ба наҷии анбур таҳдид кардан? Таҳдид кунад майлаш, шуморо вай ба сараш зад. Бозиро бас кунед. Домулло Зиё гуфтани одамро ба ман биёред. Сардор, он одам дар зери ҳимояи Канони девона. Канони девона? Бале, сардор. Инро бина, Канони девона маро шунидед? Ӯро ёфта ба назди ман биёред. Аммо Канони девона... Номи Канони девонаро нагиред. Девона бошад, ман аз ӯ девонатарам. Зуд равед, ӯро ёфта ба назди ман биёред. Зуд бошед. Ай домулло Зиё, ҳастӣ нестӣ, агар ман ҳам туро ба болои санги мусаллои масҷидат нахобонам, маро наҷии анбур нагӯянд. Касе ки ба ман даст бардоштааст, ба маргаш имзо мондааст. Чӣ шуд? Он зебояк туро тарк кард? Саидҷон, табам хир аст, аз дастам ягон нохушӣ меояд. Охир он духтар ба ту мувофиқ набуд, ғамгин нашав. Ту гапро намефаҳмӣ, табам хир аст мегӯям. Ягон камбудӣ бошад гап зан, кӯмакат мекунам. Ё худоё, чаро маро дар байни инҳо гузоштӣ? Чӣ гуфтӣ ки рафт? Ё ки ӯро ранҷонӣ? Гап зан. Дар бало мондем, ин хомӯш намешавад. Ту забони занонро ҳеҷ намедонӣ. Духтар хуб кард ки рафт. Саидҷон, ҳоло ки туро дар инҷо атроф шатакаш мекунам. Домулло, кӯдаки аҷоиб аст. Е, напурсед, аҷоибу ғароиб. Агар падару модарашро ёбам, дар ҳақиқат мепурсам ки ин дар кадом вақт, саҳар, нисфи рӯзӣ, бегоҳ таваллуд шудааст. О, домулло Зиёуддинҷон, мебахшед, суҳбаттонро буридам. Биё бирем, вақти шиштан нест, кор дорем. Ба хайр аст, домулло? Ман ба маҳалла кӯчида истодам. Домулло, мебахшед, барои чӣ кӯчидед? Ба ман мегуфтед. Ҳамин хел лозим омад. Як хонаи дуэтажаи барҳаворо харидем, кам кам деволош рехтагиай, амура мегӯем бирем стяжка кунем, ана баъд роҳат кунем. Бо кондитсионери LG дорад. Гоҳе ман накун, Шавкат. Домулло, ба шумо кӯмак лозим нест? Не, ташаккури зиёд, хонум. Дар кор аст. Хонум Севал, аммо пардому қимат ай, аморо мешиштӣ, охи кори занакия дака. Шавкат. Бо ҷони дил. Бахшиш, бо иҷозати шумо. Хайр, майлаш, мо акнун равем. Биё рафтем, Шавкат. Хайр, то боздид. Майлаш, хуб монед. Майлаш, Шавкат, рафтем. Эй, тавба. Апа, инҳо аниқ бо Зуҳро ҷудо шуданд. Шунидед, домулло хонаашро ҳам иваз кард. Уф, Севал, уф. Э, ту як бор аз пайи кори худат шав, он қадар хурсанд мешаванд ки. Охир, модар, чаро шумо ҷудошавии Зуҳрои домуллоро дастгирӣ мекунед? Ман нафаҳмидам. Намефаҳмад, Мелис, намефаҳмад. Яъне агар онҳо ҷудо шаванд, Зуҳро дар чашми бобоям хуб паст мешавад. Баъд бошад номи набираи дӯстдоштаашро дигар ба забон намегирад. Хайр, чӣ хел шуд? Хайр, агар ҷудо шаванд, бо Сами якҷо мешаванд. Э, сафсафа нагӯ, Мелис. Чаро Сами бо Зуҳрое ки дар чашми бобоят паст шудааст якҷоя шавад охир? Яъне ба фикрат чаро якҷоя шаванд? Якҷоя намешаванд. Якҷоя намешаванд. Чашми Сами ба ғайр аз набираи беҳтаринаш дигар ҳеҷ касро намебинад. Яъне ба ғайр аз ту. Ба ин кафолат медиҳед, модарҷон? Агар домулло Зиё Зуҳроро тарк кунад, ман бошам ӯро бо домуллои сӯхта буданаш таҳдид мекунам. Бале, тайёрем. Мебароем? Рафтем. Ба куҷо? Каме баъд мебинем. Ҳомиладор ҳастед. Ҳомиладор ҳастед. Чӣ? Аз онал пинҳон карда наметавонам, ба ин ҳақ надорам. Зуҳро, биё духтарам. Бишин. Бо домулло Зиё гап задӣ? Албатта ки гап задам, бобоҷон. Дилашро ёфтӣ? Чӣ? Бобоҷон, хуб ҳастед? Хуб нестам, Зуҳро, ҳеҷ хуб нестам. Ба назди духтур равем? Ба назди духтур рафтан чора нест, духтарам. Дар ин ҷо чанд рӯзи умрам боқӣ монд, инро намедонам. Ҳар саҳар ҳангоми аз хоб хестан, Акрам, имрӯз ҳам тоқат бикун, мегӯям ба худам. Барои оила барпо кардани Зуҳро як рӯз дигар наздик шуд, мегӯям. Ба ӯ як тӯй бо дабдабаву бо ҳашамат мекунам, мегӯям. Бобоҷон, илтимосим, хел нагӯед. Хубам, хубам. Ҳоло ту ба ман ҳақиқатро бигӯ. Шумо аз барои зоғи сиёҳ ҷанг кардед, а? Бобоҷон, шумо ҳам ба гуфтаи янгаи Тулин бовар мекунед? Бовар накунам? Албатта ки бовар накунед. Набошад, домодамро биёр. Домулло Зиёро дар бари ту дидан мехоҳам, духтарам. Охирин гапам ҳамин. Модар, шумо чӣ кор карда истодаед? Аз пушти падарат мепоем. Чӣ? Падарат аниқ чӣ коре карда истодааст, Мелис? Падарам? Ине. Охир, духтарам, соата нашав, чашмонатро кушо. Яъне охир баъд аз ин сину сол варзиш карданҳо, либосҳои зебо пӯшидан, бо ман зид баромаданҳо, аниқ чӣ гапе ҳаст, Мелис? Модар, чӣ шуданаш мумкин? Падарат маро фиреб мекунад. Модар, сафсата нагӯед. Ман сафсата намегӯям, Мелис, падарат сафсата мегӯяд. Охир баъд аз ин сину сол ин хел кор кардан ба куҷои ту мезебад, Фарух? Ҳам кал, ҳам буч, ҳам фарбе. Аммо ман инро ҳамин хел намегузорам. Агар ин ҳодисаро ошкор накунам, номам Тулиме. Модар, чӣ кор мекунед? Пай бурданро Модар, оғоз бо ин мекунем. кулоҳу айнак ҳеҷ чизро намебинам. Охир пай бурданро оғоз мекунем, Ба ин мегӯед. ҳодиса шоҳидӣ мекунӣ. Модар, ҳоло шоҳидӣ карданам танҳо рашк бурдани шумост. Пеш даро канӣ. Камтар диққат кун. Э, бача, устохи меғалта, мешикана, бо якҷо мевисмеша. Акай Ҳиҷрӣ. Лабай, Сайҷон додаракам. Ҳиҷрӣ чӣ маъно дорад? Ҳиҷрӣ дар луғатҳо ба маънои солшуморӣ омадааст. Хайр, як чизи дигар пурсам. Бипурс, додарҷонам. Чаро ин устоди ту якрав аст? Ки, домулло Зиё? Бале, дар бораи ӯ гап зада истодам. Ба ғайр аз ӯ ягон шахси дигар якрав аст? Не, ин хел нагӯ, Сайҷон. Домулло Зиё бисёр инсони муборак аст, ин хел нагӯ. Ба фикри ман ба инсони хуб ҳеҷ монандӣ надорад. Ту инсони хуб ҳастӣ. Худоро тавба, ба ту чӣ шуда истодааст? Ба сарамон мутахассиси одамон шудӣ? Аз оне ки аз пасам гап мезанӣ, коратро кун. Илова бар ин, ту инҷо чӣ мекобӣ? Ана дидӣ, дастгир шудӣ. Аз пушти инсонҳои муборак гап назан, ки онҳо мешунаванд, гуфта буданд. Ай. Ӯро муборак не, балки шахси ахс мегӯянд. Хомӯш шав. Зуд бош, зуд, домулло Зиёро асабӣ накун. Инҷоро бин. Дар ин ҷо зиндагӣ мекунад. Аз оне ки ба ин ҷо кӯчидааст, маълум мешавад, ки аз ту бисёр ранҷидааст. Домулло Зиёро дарҳол аз ин ҷо бароварданам лозим, Селим. Албатта ки аввал худамро лозим. Корат мушкил аст, Зуҳроҷон. Ба худо ки бисёр мушкил аст. Аа, аа. Ин Робин ҳамин ки фурсат ёфт, худашро ба домулло наздик мекунад. Ба худо беор будааст, бисёр беор. Бешарму ҳаё. Бародар, ин хона хона небу мағоза бари як кас медарояд, дигараш мебарояд, ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Ин домулло аст, бисёр кас ба зиёраташ меояд, аммо албатта ки танҳо мемонад. Он вақт дастгираш мекунем. Худо тавба, чаро аз пушти ман меоӣ? Рав аз паси корат. Падарҷон, кӯмак карда истодам, аммо хубиро ҳам намефаҳмидаед. Ин домулло кӯдак ҳам доштааст? Домулло оиладор будааст. Ман туро чанд бор гуфтам, маро падар нагӯй. Домулло Зиё, салом. Ба хайр аст? Маълум ки ба инҷо кӯчидаед. Ё худо, шумо дар инҷо чӣ кор доред? Дар куҷо зиндагӣ карданатонро дидани омадем. Ин ҳамон духтар нест, ҳа? Ба фикрам модари он кӯдак аст. Ягон ҷои воҳима нест, аз ду ҳуҷра ва як меҳмонхона иборат аст. Селин, биё қасри барҳавои домуллоро дидан медарӣ. Бо иҷозати шумо? Марҳамат. Салом. Бо иҷозати шумо. Алло, сардор, назди домулло се одам аст, ҳеҷ танҳо нашуда истодааст. Сардор, домулло писар доштааст. Домуллоро дастгир карда натавонед, ақаллан кӯдакро биёред. Майлаш, сардор. Сардор чӣ гуфт? Кӯдакро дуздида биёред гуфт. Шумо чаро омадед? Мо ҳама корро карда истодаем. Охир фотиҳа шудааш ҳастам, барои кӯмак кардан. Аммо барои шумо инҷо кор нест. Аммо дар инҷо одамони нодаркор хеле зиёд ҳастанд. Мо ягон кори мувофиқро барои худамон меёбем. Шумо хавотир нашавед. Рафтем, Селин. Модар, ин айна калон аст, дар чашмонам намеистад. Охир дар чашмони ту чӣ меистод? Як чиз мегӯям, ин кор ба мо ҳеҷ зебанда нест. Илова бар ин нисбати падарам ҳам бисёр айб мешавад. Падарат вақте корҳои бад кунад айб несту, вақте ки мо ӯро пайгирӣ кунем айб аст, а? Охир аз куҷо медонед ки падарам кори бад мекунад? Бечора каме ба худаш аҳамият доданро сар кард. Варзиш мекунад, шояд либоси варзишӣ мехарад. Бале, бале, рост мегӯӣ, бисёр рост мегӯӣ, Мелис. Яъне як бо маҳбубааш шинос накарданатон монда буд. Ин чизҳое ки шумо дидику, ҳамааш хислати мардони фиребгар аст. Агар надонӣ, биём. Уф, модар, сафсата нагӯед, магар ин хел мешавад? Падарамро дар ин сину сол кӣ нигоҳ мекунад? Яъне ба ғайр аз шумо гуфтанӣ буда, модарҷон. Охир шумо барои якдигар ба дунё омадаед. Э, хомӯша, ин қадар гапи беҳуда гап назан. Зуд бош, ҳоло падаратро аз даст медиҳӣ. Айнакатонро монед. Зуд бош, меравем. Биё. Э, модарҷон. Э, модар, модар, рафтем. Биё. Биёед, чой тайёр аст. Ҳама биёед. Фарзанара девона э. Хонум Севал, шикам аз гуруснагӣ ранги немон тавлақ меофтиста. Бо ташкили задай ку. Ба ҳама иштиҳоятон. Ай хӯрокҳои хонаи бобои Акрама бомаззаи. Дар ҳақиқат дӯстон, ба ҳаматон ташаккури зиёд. Агар шумо намебудед, аз уҳдаи ин кор намебаромадем. Домуллоҷон, ака ҳами хона насиб кунад, то буд та ҳаминҷа буровем. Астағфируллоҳ. Шумо намехӯред? Ташаккури зиёд, гурусна нестем. Ба инҷо гузар, пинҳон шав, пинҳон шав. Он либосе ки қапидаи дастонат шиканад, Фаррух. Ин либосро ба кадом зане ки мегирӣ, рӯзи аввали пӯшиданаш иншолло рӯяш пур аз хок, доғи қаҳва, кетчуп шавад. Иншолло ки мешавад, Фаррух. Модар, чӣ шуд? Уф, дар бораи кадом зан гап мезанед? Дар бораи он зане ки либосро ба ӯ мегирад. Шояд барои шумо гирифта истодааст. Падарат ҳеҷ гоҳ ба ман либос нагирифтааст. Ҳамаи либосҳоро худатон мегиред охир. Ҳамин хел? Бале. Мебахшед хонум, як либос гирифтам дар танатон чен кунам мешавад? Ана он зан. Хело зебо, а? Туро месӯзонам, Фаррух, месӯзонам. Як тараф бист, як тараф бист. Бахшиш, бахшиш, инро гирифтанам лозим. Худоё, модарҷон, инро сар диҳед, модарҷон. Сар деҳ, Мелис, сар деҳ, духтар. Сар деҳ, модарҷон. Ташаккур, хонум зебо. Омада истодааст. Бахшиш, як чӣ пурсам? Либосҳои зимистонаро намедонед дар кадом тараф аст? Не, мо аз куҷо донем? Магар мо инҷо чӣ кор мекунем, азизам? Бубахшед, нороҳат кардам, бубахшед. Не, не, Мелис аниқ чӣ ҳилае дорад, аниқ. Рафтем, то ки ӯро гум накунем. Рафтем, духтарам. Ҷуздонам дар куҷост? Рафтем, рафтем, зудтар. Модарҷон, оҳиста, охирин. Рафтем.